салом алайкум. Аз шумо хоҳиш мекунам ин наворо то охир тамошо кунед. мехоҳам амали як бародарамонро нишон диҳам, ки бояд ба ҳар яки мо намуна бошад. дар ин навор бародар мегӯяд чӣ хел ӯ ёфт ҳомиёни бегонаро ва чӣ хеле ӯ мегӯяд пулҳои бисёр буд ва ҳуҷҷатҳои лозимӣ. чӣ тавр ки фаҳмида мешавад соҳиби ҳомиён мусалмон нест, лекин ҳамин хел ҳам бошад бародар аз рӯи ҳуҷҷатҳо суроғаи соҳиби ҳомиёнро ёфта ҳомиёнро бармегардонад. аммо мақсади асосӣ дар он аст, ки бародар ин номусалмонро гуфт: ҳомиёнро баргардондам барои он ки инро ислом меомӯзад. ва албатта ин номусалмон дар ҳайрат афтод аз ин амали мусалмон. ҳамроҳи ҳомиён ӯ гум карда буд боварӣ, ки касе ба ӯ ҳомиён бармегардонад. хушбахтона ҳомиёнро бародари мусалмони мо ёфта буд.